салом мухлисони барселона ва канали барса тиҷи. Ин ҷоми ҷаҳон дар хотири мухлисон то абад боқӣ хоҳад монд. То ҳол моро ҳангомаофариҳои дастаҳои чашмнорас ё худ он мунтахабҳое ки ба ақидаи коршиносон ҳатто аз гурӯҳ намебаромаданд ҳайратзада мекунанд. дирӯз дар гурӯҳи имо шоҳиди ду бозии ҷолибтарин гаштем. испания дар даври сеюм қариб буд шонси баромадан аз гурӯҳро аз даст диҳад. шояд чанд мухлиси испанӣ дар рафти бозӣ сактаи дилро аз сар гузаронинданд. боз ҳамон баъзе мухлисони профессор имо мегӯянд ки дар сурати бохт ҳам испания аз гурӯҳ мебаромад ку. ҳа дуруст, лекин сабаб дар дигар чиз аст ки пас аз чанд лаҳза ба шумо сода карда мегӯем. лайк ва дар канал обуда шуданро фаромӯш насозед. мо бошад шурӯъ мекунем. дӯстон, имрӯз ҳамчунин тақдири баромадан аз гурӯҳ барои мунтахаби номдори уругвай ҳаллу фасл мешавад. гана ба осонӣ имкони ин чизро нахоҳад дод. ҳамчунин дар ин гурӯҳ Кореяи Ҷанубӣ бо Португалия ворidi майдон хоҳад шуд. тамошои ин ва дигар бозиҳои ҷоми ҷаҳонро бо хизматрасониҳои ширкати 1x ҷолибтар гардонед. дар 1x регистратсияи осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 бо промокоди барсатиҷи. силкаи бозӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. испания дар бозӣ бо ҷопон ба назар чунин мерасид ки рақибро ҷиддӣ қабул накарданд. ин одат ба аврупоию амрикоиё шудааст ки мунтахабҳои осиёиро нодида мегиранд, вале ин бор хато буданашро ҳамагон дар бозиҳои ҷоми ҷаҳонӣ аниқ дарк карданд ва дарси хубе ҳам гирифтанд. дастаи Мариасо аслан бозии дифоъкорона нишон медод. энрике бошад таърихи канорҳо ба ҳуҷум рафта ягона маратаро дар маркази хатти ҳамла гузошта буд. голи тезкор дар иҷрои испаниҳо оромии онҳоро дучанд кард. дар дақиқаи 11 аз Пиликуэта партофти ҳавоӣ дақиқ ба ҷаримагоҳ кард ки онро марата бехато вориди тури ҷопониё сохт. бо ин 1-2 гол пеш будан алоби чашми ҷопониёро гирифта намешавад, чунки гуфти гапҳо онҳо аллакай гурги борондида ба ҳисоб мераванд. қисмати аввали дидор бо фишори доимии испания ва автобусгузории ҷопон ба хотир монд. Мариасу дарҳол тағйирот карда ба ҷои Кубо ва Нагатомо Доан ва Митомаро ба майдон баровард ки боз тағйироти ӯ кор дод. Доан дар бозии дуюми худ ба задани гол даст ёфта ҳисоби дидорро 1-1 сохт. ҷопон аз матали тоҷикии худамон ки оҳанро дар гармиаш задан дар кор гирифт ва баъди 3 дақиқа голи дуюми худро ба самар расонинду пешсафи ҳам бозӣ ва ҳам гурӯҳ гаштанд. Митома аз он лаби дунё тӯбро тавонист баргардонад ва сӯи Танака равон кунад ки бо як расиш ба дарвозаи холӣ дохил намояд. ҳоло боварӣ дорам баҳсу гапу чапҳо оиди гузаштани тӯб аз хатти майдон монанди голи ҳисобнакардаи Роналду зиёд мешавад, вале дигар фоидае надорад. дӯстон, ман мехоҳам ба шумо бигӯям ки 5 канали асосии YouTube якҷоя шуда канали телеграми худро таъсис доданд бо номи Утка Games, ки чандин сари сол мешавад ки бозиҳои футболиро таҳлил мекунад ва дар айни замон беҳтарин канал дар Telegram дар соҳаи букмекерӣ ба ҳисоб мераванд. онҷо бисёртар прогнозҳои бепул гуфта мешавад ва аз ҳама муҳимаш ғолиб мебароянд. барои ҳамин тезтарак ба силкаи дар зери описания буда даромада дар Telegram ба канали Утка Games обуна шавед ва бурд намоед. ҷои ҷолиби навори мо ҳам фаро расид. дар рафти бозии мунтахабҳои Костарика ва Олмон натиҷа ба фоидаи олмониҳо хотима ёфт, вале гап сари он меравад ки Костарика ҳам имкони хуби пирӯзӣ дошт. онҳо монанди ҷопон дар оғози нимаи дуюм сараввал бо кӯшиши Техада дар дақиқаи 53 ва баъдан бо автоголи Нойер бо ҳисоби 2-1 пешсаф шуданд. дар ҳамон вақту соат ки Испания ҳам шикаст мехӯрд, ҷадвали гурӯҳ мухлисонро дар шок гузошт. агар бозӣ бо ҳамон ҳисоб хотима меёфт, ҷопон ва Костарика бо 6 имтиёзӣ аз гурӯҳ мебаромаданд ду Испания ҳам тарки мусобиқа мекард. хушбахтона ин кор нашуду испаниё ки аксари футболбозонашон аз дастаи Барселона мебошанд, аз ҷои дуюм ба даври баъдӣ роҳ ёфтанд. Олмон шармандавор ба хонааш бармегардад. дар даври навбатӣ Испания бо Марокко рӯбарӯ хоҳад шуд ки онҷо ҳам дастпарвари Барселона Абдеазелзули ҳунарнамоӣ мекунад. финалисти ҷоми ҷаҳони 2018 мунтахаби Хорватия бошад ҷопоне ки ҳам Олмон ва ҳам Испанияро шикаст додаастро қабул мекунад. боварӣ дорем бозиҳои баъдӣ низ ҳамин хел ҷаззоб сипарӣ мешаванд. ба ҳамин тамом то наворҳои баъдӣ тансият бимонед дӯстон.